Салом алейкум бародаро. Номи ман Сорбон Саидов ва шумо дар канали Саидов ТЖ. Мо аз бисёр фаҳмидаистам то, што шаҳрҳои Москва, Санкт-Петербург, мақсад шаҳрҳои калон да кор да такси, Яндекс такси да чихе вақтҳои ғир қиин шидаистай. Нашоти рейд мекунанд, нашоти мисол правои тоҷикӣ. Ҳамин видеоро тамошо мекунам. Просто ҳаминро ки гуфтам снимат кунам, ҳамин каналам да партом ки то, што ман чихеле ки дар видеои якумам гуфта будам, ман Калининград даям. Иҷа да кор худо ба шукр созай, одами коркун боша, как надо корша мекуна. Самое главное желание кор боша, мешава кор. Даже бачаҳое ҳастанд ки стаж надоранд, просто праваи тоҷикӣ доранд, даже стажшон 1 солаи бачаҳо как надо кор кардистанд. На ягон гаи ға метия, на мисол милиса ға метия, ҳичи. Ман кард, просто документ проверка кард, рафт. Документи патент, матен ягон чи не. Просто документи мошин, мисол страховка, техпаспорта проверка мекуна, правата мебина ҳаст, тамом бизанбара ядами кор борд шав. Просто бародарое ки мисоли гап гуфта намеша, просто интересная шона нашоти ҳами корборо насиб карда боша. Ман як видеои дигам да нашоти нархи навои мошин бояд дига отдельно видео снимат мекунам, мепартом. Касе да интересна ҳаста, ман ссылка инстаграма мепартом. Касе да чизе мақсад интересняй нашоти кор да такси ҳами Калининграда бинависен, иншолло любой тада ҷавоб метавонам. Панотон ба худо, халқи тоҷик.